Шунавандаҳои арҷманд, барои он ки мо аз ин мавзӯъ ошноӣ пайдо намоем, ба студияи радиои Садои Душанбе меҳмон даъват намудаем. Айнуллозода Наҳтулло ҳастанд, муовини аввали ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон. Устод, шумо хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд. Зинда бошин. Ва шунавандаҳои арҷманд, Пешвои муаззами миллат дар ҷамъи баромадҳояшон иброз медоранд, ки мутахассисони мо бояд дорои малакаҳои баланди ихтисосӣ бошанд ва ин малакаҳоро омӯзгорон бояд бархурдор бошанд. Ҳамаи омӯзгороне, ки дар мактабҳои мову шумо дарс медиҳанд, шунавандаҳои арҷманд, инҳоро омода мекунад Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон. Ва сатҳу сифати таълим агар ин ҷо хуб бошад, оянда анамун устодони мо хеле бо донишу саводи пояи баланд мераванд ба мактабҳои кишвар ва дарс мегӯянд ба насли оянда. Хуб, устод, акнун шумо барои шунавандаҳои мо мегӯед, ки дар омода кардани анамин мутахассисони олидараҷа, ки оно соҳаи маориф соҳаи калидии мамлакатамон аст, кадом сатҳу сифат дорад дарсҳо, аслан ки донишгоҳи омӯзгорӣ имрӯз дар кадом сатҳ фаъолият дошта бошад? Саломат бошед, ташаккури зиёд. Дуруст қайд кардед, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар соли гузашта дар баробари баррасии дигар масъалаҳои ҳаётан муҳим таъкид намуданд, ки муҳити мусоид барои дастрасӣ ба таҳсилот, таълиму тарбияи самарабахш, таълифи китобҳои дарсии насли нав, баланд бардоштани сифати таҳсилот, таҳлил ва арзёбии раванди таълиму тарбия ва беҳтар кардани инфрасохтори муассисаҳои таълимӣ бояд ки таъмин карда шаванд. Ва дар ҳақиқат ҳам маҳз илму фарҳанг аст, ки дар шароити муосир бо назардошти таъсири равандҳои ҷаҳонишавӣ, тағйирёбии бесобиқаи равандҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангию иҷтимоӣ давлату ҷомеа пешрафт менамояд ва дар умум сатҳи маърифати шаҳрвандон дар ҳамаи самтҳо таъмин карда мешавад. Нахуст мактаби олии кишвар, Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, чун яке аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбии бонуфузтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон дар омода намудани мутахассисони баландихтисос дар рушди илму фарҳанг, маорифи мамлакат саҳми босазо дорад. Имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ ва берун аз он ин даргоҳи муқаддас бо дастпарварони маъруф, анъанаҳои арзишманд ва бо дастовардҳои илмию эҷодии худ боиси ифтихори миллати тоҷик гардидааст. Бояд гуфт, ки Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар фазои ҷаҳонишавии таҳсилот бо шарикони хориҷӣ доим дар робита буда, ба роҳ мондани ҳамкориҳои байналмилалиро барои рушди маориф муҳим арзёбӣ намуда, ҳоло бо беш аз 120 муассисаҳои таҳсилоти хориҷи кишвар ҳамкориҳоро дар сатҳи баланд ба роҳ мондааст. Ин бисёр хуб аст, устод. Шумо аз гузаштан ба раванди тозаи таҳсилот гуфтед. Воқеан дуруст гуфтед, устод. Имрӯз талаботи замон аст. Тоҷикистон ҷузъи сайёраят ва пешрафти тамоми соҳаҳо албатта ба соҳаи маориф вобастагии зич дорад, чун заминасоз аст барои рушди тамоми соҳаҳо дар мамлакатамон. Ва акнун барои шунавандаҳои мо мегӯед, устод, ки чун имрӯз, масалан, талаботи замон аст ва ман ҳам воқиф гаштам, ки дар донишгоҳ, хуб, баъзане аз дарсҳоро тариқи видеоӣ мегузаранд. Яъне чун донишгоҳи аввалин шумо иброз доштед дар Тоҷикистон ва ман гумон мекунам, ки дар ин шакли пешниҳоди дарсҳо донишгоҳи омӯзгорӣ бозам аввалин аст, ки ба тариқи видеоҳо дарсҳоро пешниҳоди хонанда мекунад. Имрӯз, хуб, аз назария дида бештар ба амалия мардум рӯ меоранд. Инам бисёр як муваффақият аст, гумонам. Бале, дуруст қайд кардем. Албатта, омода кардани дарсҳои видеоии мо заминаи худро дошт, чунки чӣ тавре ки медонем, соли 2019 ҷаҳонро беморӣ вируси ковид фаро гирифта буд ва аксаран муассисаҳои таҳсилоти чӣ миёна, чӣ олӣ фаъолияти худро ё қатъ карданд, ё ки ба шакли таҳсили фосилавӣ гузаштанд. Ва ҳангоме ки мо низ ба таҳсили фосилавӣ гузаштем, дар ин ҷо нақши таҳияи дарсҳои видеоӣ бениҳоят муҳим буд, чунки омӯзгорон дарсҳои худро сабт намуда, бо сифати хуб онро ба шабакаи донишгоҳ ворид мекарданд. Чӣ донишҷӯён, чӣ ҳавасмандони ҳамин самт метавонистанд, ки аз ҳамин дарсҳои видеоии мо самаранок истифода кунанд ва аз ҷониби ҳам донишҷӯён, ҳам тамошобинон ин бениҳоят арзёбии калон гирифт. Ҳатто берун аз ҷумҳурӣ дар соли 2023 аз ҷониби Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Айниро барои саҳми арзанда дар самти таҳияи дарсҳои видеоӣ бо ҷоизаи беҳтарин донишгоҳи навовар ва пешрафтаи соли 2023 аз ҷониби муассисаи Лондон оид ба тиҷорати рақамӣ сазовор дониста, соҳиби сертификат ҳам шудем. Ва бояд гуфт, ки айни ҳол дар бойгонии сомонаи донишгоҳ зиёда аз 3000 адад дарсҳои видеоӣ дар самтҳои гуногун маҳфуз аст ва хоҳишмандон метавонанд аз онҳо ҳамарӯза истифода кунанд. Ин беҳтарин аст. Ва шунидед, шунавандаҳои арҷманд, ҳар нафаре ки хуб, мо дар остонаи қабули довталабон ҳастем, ҳар нафаре ки мехоҳад, ки савияи дониши хешро боло бардорад, ин гуна шакли хондани омӯзишҳои дарсӣ ҳам буд аз тариқи видеоӣ. Ва устод, бистсолаи солҳои рушди илмҳои дақиқ эълон кардан Пешвои муаззами миллат. Чун гуфтем, ки донишгоҳ донишгоҳи омӯзгорӣ аст, омӯзгорони ояндаи моро хуб тарбият мекунад, ба мактабҳои ҷумҳурӣ раҳнамо месозад. Имрӯз илмҳои дақиқ дар кадом сатҳ ҳастанд? Ман дар назар дорам дар кабинетҳои физика, химия, математика, география, биология, хуб, монанди ҳамин илмҳои табиатшиносӣ, ки оно дар баробари хондани дарс бозам кабинетҳои махсус доранд. Имрӯз таҷҳизотонаи ҳамин кабинетҳо дар кадом сатҳ бошад, устод? Бале, дуруст қайд кардед. Раёсати Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ҷиҳати татбиқи ҳама барномаҳои давлатӣ, чӣ дар самти табиӣ, риёзӣ, чӣ дар самти забонҳои хориҷӣ, тамоми саъю кӯшишҳои худро ба харҷ дода истодааст. Ва ҷиҳати татбиқи босамари ҳамин барнома айни ҳол дар донишгоҳи мо 31 лабораторияҳои таълимию илмию методӣ фаъолият мекунанд, ки на танҳо донишҷӯён, балки устодон ва нафароне, ки ба корҳои илмӣ ҷалб карда шудаанд, метавонанд ҳамарӯза самаранок аз ин лабораторияҳои мо истифода кунанд. Аз ҷумла боз кабинетҳои фаннӣ ҳам дорем дар факултетҳои математика, химия, физика. Бале, яъне татбиқи барнома дар самти дуруст ба роҳ монда шудааст. Ин беҳтарин аст. Ва устод, чун мо гуфтем, ки мо дар хуб остонаи қабули довталабони нав дар соли хониши нав қарор мегирем, насиб бошад, ба хуб моҳҳои июн, июл аллакай имтиҳонҳо сар мешаванд. Ва акнун шумо барои шунавандаҳои мо мегӯед, ки хуб, имсол чун талаботҳо хеле зиёд мешаванд, маҷбур ҳастанд донишгоҳҳо ё биноҳои нав созанд, ё сохтумони биноҳои навро таррезӣ кунанд. Дар донишгоҳи омӯзгорӣ, ки ин аввалин донишгоҳ дар ҷумҳурӣ аст, биноҳо ҳам хеле, ман гумон мекунам, собиқадор ҳастанд. Ин биноҳо чандин солаҳо ҳастанд. Таи солҳои охир ба нақша гирифта шуд биноҳои нав ё намедонам, сохтумонаш идома дорад ё шояд дар назар аст? Ташаккури зиёд. Аввал мехостам аз фурсат истифода кунам, ки вобаста ба қабули довталабон ба муассисаи таҳсилоти олии касбӣ фардо дар донишгоҳи мо рӯзи дарҳои кушод барои тамоми довталабон, хонандагон эълон карда шудааст. Ва вобаста ба биноҳои таълимӣ бояд гуфт, ки айни ҳол дар донишгоҳ 11 бинои таълимӣ мавҷуд аст. Ва боиси хушнудӣ ва сарфарозӣ аст, ки 29 октябри соли 2024, яъне дар оғози соли таҳсили нав, Пешвои муаззами миллат бо ҳамроҳии раиси Маҷлиси миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кушодашавии бинои нави таълимӣ, ки аз панҷ ошёна, толори калони фарҳангӣ барои 700 ҷой омадан иштирок карданд, ки ин хурсандии омӯзгорону донишҷӯёни моро ҳадду канор надошт. Ва мо пайваста кӯшиш мекунем, ки бо зиёд шудани шумораи донишҷӯён базаи моддӣ техникиро низ афзоиш диҳем ва биноҳои нави таълимиро низ ба истифода диҳем. Бале, ва устод, Радиои Садои Душанбе минбари хеле баланд аст, мо шунавандаҳои хеле зиёд дорем аз дуру наздик, ҳатто беруну хориҷ аз кишвар низ Радиои Садои Душанберо пайгир ҳастанд. Ва аксари ҳамватанонамон, ки аз дур мераванду имрӯз фарзандонашон мактабҳоро хатм мекунанд, албатта ки онҳо тариқи Маркази миллии тестӣ мехоҳанд дар донишгоҳи омӯзгорӣ фаъолият кунанд. Ва акнун оное ҳам ҳастанд, ки дар минтақаҳои дурдаст, мисли кӯҳистонҳо, ки бештар духтарон мехоҳанд касби омӯзгориро интихоб кунанд. Ва чӣ шароит дорем? Чун мо инҷо дар бораи донишҷӯё ки гуфтем, биёед аз ҳамин мавзӯъ дуртар наравем, аввалтар дар бораи шароити хуб донишгоҳ бигӯед, ки чун духтаракон имрӯз мехоҳанд ҳуҷҷат супоранд, онҳо аз ноҳияи дурдаст меоянд, имрӯз шароити хобгоҳҳо ҳаст, чӣ гуна бошад? Бояд гуфт, ки айни замон дар донишгоҳ шаш хобгоҳ барои ҳам донишҷӯён ва ҳам омӯзгорон фаъолият мекунад ва бо тариқи ҷалби лоиҳаҳо ва грантҳо Дар соли гузашта тамоми хобгоҳҳои мо аз таъмири замонавӣ гузаштанд ва шароити будубош барои донишҷӯ духтароне, ки аз минтақаҳои гуногун, аз минтақаҳои кӯҳӣ бештар ба мо ҷалб карда шуданд, бениҳоят хуб аст. Ва мо боварӣ дорем, ки ҳар нафаре, ки дар донишгоҳи мо тӯли 4 ё 5 сол таҳсил намудааст, бо на ин ки бо диплом, дар баробари он бо хотираҳои нек аз ин донишгоҳ меравад. Бале, воқеан бисёр донишгоҳи хуб аст. Ман гоҳ-гоҳ сари хуб барномаҳо ман барои шунавандаҳо иброз медорам, ки хуб, донишгоҳи омӯзгорӣ аз азал ҳамин гуна як донишгоҳи бомартаба, донишгоҳе, ки унҷо омӯзгорони хеле бомаърифат, дорои тамоми хислатҳои неки инсонӣ фаъолият мекунанд. Ва акнун, устод, мо майда майда сари корҳои илмии хуб муаллимон гап занем. Имрӯзо ҷалби ҷавононамон ба самти илм чӣ гуна бошад? Пешвои муаззами миллат пайваста иброз медоранд, чӣ қадар шароитҳои хубам барои олимони ҷавони мо, барои номзадҳои илм, барои илмҷӯён, барои он нафарое, ки мехоҳанд дар соҳаи илм як навгонии хуб пешовард биёранд, хеле шароитҳои хуб карданд. Имрӯз ки донишгоҳ омӯзгорӣ аст, хуб, кадом самтҳои илм бештар инҷо ривоҷ ёфтааст? Ҷавонон таваҷҷӯҳ доранд ё надоранд? Ташаккури зиёд. Албатта, нафаре, ки дар муассисаи таҳсилоти олии касбӣ фаъолият мекунад, бе бурдани кори илмӣ ин ғайриимкон аст. Ҳатман вай ба ягон самти мувофиқ ба кори илмӣ машғул мешавад. Ва айни замон дар донишгоҳ панҷ лабораторияҳои илмӣ тадқиқотӣ фаъолият мекунад, ки на ин ки унвонҷӯёни мо, балки унвонҷӯёни дигар муассисаи таҳсилоти олӣ низ, аз ҳисобе ки ин лабораторияҳо ягона ҳисоб мешаванд дар ҷумҳурӣ, омада корҳои илмӣ тадқиқотии худашонро пеш мебаранд. Ва дар моҳи декабр, вақте ки мо ҳисоботи ҷамъбастии солонаро пешниҳод карда будем ба воситаи ахбори омма, ҳамон ҷо низ зикр карда шуда буд, ки тӯли як сол дар донишгоҳи мо 50 нафар ҷавонон рисолаҳои илмии худро бо муваффақият ҳимоя карданд, ки ин як дастоварди бузург аст. Агар ҳар соли 50-60 нафарӣ ҳамин хел давом ёбад, ман боварӣ дорам, то 4-5 соли дигар дар донишгоҳи мо омӯзгори беунвон намемонад. Бале, ин бисёр хуб мешавад. Вақте як соҳаи илмро дақиқтар меомӯзанд устодони мо, аз анамун шогирдоне, ки имрӯз дар донишгоҳ таҳсил мекунанду фардо мераванд ба минтақаҳои ҷумҳурӣ, умед аст, ки хуб нафароне боз ба воя мерасанд, ки дар самти илми тоҷик саҳми худро мегузоранд. Сари озмунҳо чӣ мегӯед, устод? Бале, дар масъалаи иштироки донишҷӯён ва худи омӯзгорон дар озмунҳо, олимпиадаҳо бояд гуфт, ки дар муддати 3 соли охир, агар мисол биёрем, дар озмунҳои давлатие, ки бевосита аз ҷониби Пешвои муаззами миллат сарпарастӣ карда мешаванд, донишгоҳи мо фаъолона иштирок карда, дар 3 сол ду ҷои якум, се ҷои дуюм ва чор ҷои сеюмро дар қисмати ҷамъбастии ҳамин озмун сазовор шуданд, ки инам боиси бениҳоят ифтихори донишгоҳи мо аст. Бале, аз китобхона чӣ мегӯед? Пешвои муаззами миллат имсол дастур доданд, ки дар тамоми минтақаҳо китобхонаҳо хуб таъмиру тармим карда шаванд, дар китобхонаҳо китобҳои нав оварда шаванд ва дар ҳамин радиф аз муассисаҳои таълимӣ низ ёд оварданд. Бале, бояд гуфт, ки дар донишгоҳи мо низ китобхонаи донишгоҳ фаъолият мекунад. Новобаста аз оне ки донишҷӯён ва омӯзгорони мо аз китобхонаи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мекунанд, дар маҳзани китобхонаи донишгоҳи мо 370 ҳазор адад китобҳо мавҷуд ҳаст, ки дар баробари ҳам таълимӣ буданашон бадеӣ ҳам ҳастанд, илмӣ ҳам ҳастанд ва хоҳишмандон самаранок ҳар рӯз аз онҳо истифода мекунанд. Бале, ин бисёр хуб аст. Ва хуб, устод, чун шумо болотар гуфтед, робитаҳои хеле хуб доред бо давлатҳои хориҷ ва аз аккредитатсияи байналмилалӣ гумонам донишгоҳ гузашт, соли гузашта буд, ҳамин тавр не? Ташаккури зиёд. Бале, дар масъалаи гузаштан аз аккредитатсияи байналмилалӣ бояд ҳаминро қайд намуд, ки мо дар соли 2022 бори аввал тариқи пилотӣ аз аккредитатсияи муассисае, ки НААР мухтасар карда, дар Ҷумҳурии Қазоқистон ҳаст, тариқи пилотӣ гузаштем ва заминаи онро истифода карда, дар соли 2024 моҳи феврал аз аккредитатсияи Ассотсиатсияи таҳсилоти олии чинӣ, Созмони ҳамкориҳои Шанхай Ва Маркази хидматрасонии Чин оид ба табодули байналмилалии илмӣ назди Вазорати маорифи Ҷумҳурии Мардумии Чин бо муваффақият аз аккредитатсияи институтсионалӣ низ гузаштем, ки гумон мекунам, ки дар сатҳи ҷумҳурӣ ягона муассисаи таҳсилоти олие ҳаст, ки аккредитатсияи институтсионалиро бори аввал дастрас карда буд. Ин беҳтарин аст. Ва медонем, устод, ман гумон мекунам, ки аз ин баъд таваҷҷӯҳи давлатҳои хориҷ ҳам дар омӯзиш, дар фиристодани донишҷӯёнашон ба донишгоҳи омӯзгорӣ ҳам хеле зиёд мешавад. Ҳамин тавр? Имсоло дорем нафарое, ки аз донишгоҳи хуб, аз ҷумҳуриҳои хориҷ ба мо имрӯз биёяну дарс хонанд. Ва ман гумон мекунам, ки имрӯз ҳамин гуна аст, робитаҳо чун мустаҳкамтар шуд, ҳатман ки меоянд аз ин тарафу он тараф. Бояд гуфт, ки айни замон дар донишгоҳи мо 16 670 нафар донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шуданд ва аз ҳисоби донишҷӯёне, ки аз хориҷи кишвар ҳастанд, аз 16 кишвари рӯи дунё дар муассисаи мо таҳсили илм доранд. Ин қадар хуб. Бале, бале. Ин теъдод хеле зиёд аст. Вале вақте, шунавандаҳои арҷманд, мо дар хуб нишастҳои матбуотии донишгоҳҳо иштирок мекунем, ин аз ҳама аълотарин аст. Аз ин қадар донишҷӯён аз давлатҳои хориҷ хондан дар як донишгоҳ, ин бисёр хуб аст. Бале, шунавандаҳои арҷманд, барномаи мустақими мо идома дорад ва ман бароятон ёдрас мешавам, ки Айнуллозода Наҳтулло, муовини аввали ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ меҳмони барномаи мо аст ва мо матраҳ дорем сатҳу сифати таълимро дар донишгоҳи мазкур. Ва устод, дар радабандии ҷаҳон имрӯз ҳама самтҳову соҳаҳо дар кишварҳои олам мавриди тадқиқ қарор мегиранд ва дар ҳамин радабандии ҷаҳон дар сатҳи сифату таълим имрӯз донишгоҳи омӯзгорӣ дар кадом сатҳ қарор дошта бошад, акнун ки мо расидем ба нуқтаи аз ҳама муҳим? Бале, ташаккури зиёд. Яке аз дастовардҳои муҳиме, ки дар соли 2025 раёсати донишгоҳ ба он муваффақ шуд, инам бошад дар радабандие, ки аз ҷониби муассисаи таҳсилоти олӣ, ки марказаш дар Ҷумҳурии Туркия мебошад, Шӯрои сифат ва арзёбии таҳсилоти олӣ ном дорад ва дар он 55 давлати рӯи дунё аз рӯи 25 самти фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти олӣ иштирок карда буданд. Аз ҷумла Британияи Кабир буд, Швейтсария, Австрия, Венгрия, Аморатҳои Муттаҳидаи Араб, Кореяи Ҷанубӣ, Таиланд, умуман кишварҳои дар самти илму маориф пешрафта иштирок карданд. Ва аз рӯи умум 25 самти фаъолият донишгоҳи мо низ иштирок кард. Аз ҷумла дар он ҷо сатҳи сифати таълим, ҳамкориҳои байналмилалӣ, табодули академӣ, омода намудани кадрҳои илмию мутахассисони варзида, омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва бо гирифтани 8000 хол Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон дар миёни 422 муассисаи таҳсилоти олии ҷаҳон мавқеи ҳаштумро гирифта, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, мавқеи якумро гирифт, ки ин бениҳоят боиси ифтихор аст. Бояд гуфт, ки ин дар таърихи соҳибистиқлолӣ дар байни муассисаҳои таҳсилоти олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахуст мебошад, ки яке аз муассисаҳои таҳсилоти олии кишвари мо дар чунин як маъракаи сатҳи баланд иштирок намуда, ба ғайр аз иштирок боз ҷои ҳаштум, яъне дар даҳгонаи беҳтарин Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон шинохта шуд. Ин беҳтарин аст ва ман шуморо, дар шахсияти шумо ҷамъи устодони донишгоҳро, ҷамъи нафароне, ки дар он ҷо таҳсил мекунанд, ба ин рӯз муборакбод мегӯям. Ва ин хеле дастоварди ҳадди баланд аст. Дар ҷаҳони муосири мо имрӯз илм мавқеи хеле хос дорад. Ин мавқее аст, ки ман гумон мекунам, ки барои пешрафти ҷаҳон илм аз ҳама чизи зарурӣ аст. Ва устод, дар табодули таҷрибаҳо чӣ мегӯед? Чун мо имрӯз, шумо ки гуфтед, дар ин қадар сазовори ҷои баланд шудан, албатта устодон мераванд ба ҷумҳуриҳои хориҷ барои омӯхтани дарс, табодули таҷрибаҳо кардан, ё донишҷӯё меоянд ба ин ҷо, намедонам. Чӣ тавре ки қайд намудам, дар донишгоҳи мо айни ҳол аз 16 кишварҳои ҷаҳон донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шуданд ва дар доираи ҳамкориҳои мавҷуда дар соли ҷорӣ 52 нафар устодону донишҷӯён барои табодули таҷриба ба кишварҳои хориҷ сафар гардиданд. Дар самти табодули таҷрибаи устодон ҷиҳати гузаштан аз такмили ихтисос 11 нафар, иштирок дар чорабиниҳои илмӣ 22 нафар ва дар самти табодули академии донишҷӯён 19 нафар. Кишвар имсол сафарбар намудем. Албатта, ин сафарбаршавиҳо дар асоси ҳамкориҳо бо кишварҳои, масалан, Ҷумҳурии Беларус, Ҷумҳурии Халқии Хитой, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қазоқистон, Ҳиндустон, Корея, Федератсияи Россия, Фаронса, Италия ва Олмон ба роҳ монда шуданд. Ин бисёр хуб аст, ин бисёр хуб аст. Ва, устод, барои ҳамин рушди соҳаам, албатта, ҳамасола лоиҳаву грантҳоро ҳукумати ҷумҳурӣ ҷудо мекунад. Ва сари ҳамин, хуб, лоиҳаву грантҳо шумо барои шунавандаҳои мо чӣ мегӯед? Бояд зикр намуд, ки дар асоси фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон созишномаҳои грантӣ барои лоиҳаҳои такмили таҳсилоти миёна дар соҳаҳои илмҳои табиӣ, технологӣ, муҳандисӣ ва математика байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Осиёии рушд барои солҳои 2024-29 тасдиқ гардид ва ҳадафи лоиҳа таъмири хобгоҳи духтарон, навсозии лабораторияҳо, замонавӣ намудани таҷҳизотҳои илмӣ, пешниҳоди стипендияҳо ба донишҷӯ духтароне, ки аз рӯи ихтисосҳои фанҳои дақиқ таҳсил мекунанд, стипендияҳо, тадқиқоти ба занон омӯзгор, такмили ихтисос, аз ҷумла омӯзгорони донандаи забонҳои англисӣ як маблағи калон ҷудо карда шудааст. Ва хушбахтона Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон дар татбиқи ҳамин созишномаҳои грантӣ иштирок мекунад. Ин бисёр хуб аст. Ва, устод, Пешвои муаззами миллат дар паёмашон иброз доштанд, ки ҳар як мутахассис, новобаста аз он ки ки аст, дар куҷо фаъолият мекунад, аз куҷо, дастпарвари кадом донишгоҳ аст, вай бояд донандаи ду ё се забон бошад ҳатман. Ин чизам дар замони муосир хеле чизи зарурӣ аст. Дар донишгоҳ таваҷҷӯҳ ба забономӯзии ҷавонон дар кадом сатҳ аст? Ташаккури зиёд. Бо мақсади ба роҳ мондани назорати ҳамаҷониба дар самти амалӣ намудани таъкидҳои пайвастаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушди ҳамаҷонибаи забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои русӣ ва англисӣ, дар самти рушд ва инкишофи бисёрзабонӣ дар донишгоҳ ду маркази фарҳангӣ аз қабили маркази чинӣ ва маркази кореягӣ дар соли ҷорӣ бунёд ёфт. Ҳамзамон маркази русӣ тӯли чанд сол аст, ки фаъолият мекунад ва ба талаботи замон ин марказҳо ҷавобгӯ мебошанд ва бо технологияҳои навин онҳо муҷаҳҳаз ҳастанд. Бояд гуфт, ки ба ғайр аз оне ки дар донишгоҳи мо факултети забон ва адабиёти рус амал мекунад, ҷиҳати татбиқи босамари барномаи давлатӣ оид ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ 34 гурӯҳи академӣ дар факултетҳои физика, химия, математика, педагогика, таърих, гурӯҳҳои академие, ки шакли таълимашон пурра ба забони русӣ ба роҳ монда шудаанд, амалӣ мешавад. Ва он мутахассисоне, ки ин гурӯҳҳои академиро таҳсил мекунанд, дар баробари оне ки соҳиби ихтисос мешаванд, онҳо донандаи хуби забонҳои хориҷӣ низ ҳастанд. Ин бисёр хуб аст. Ва, устод, Пешвои муаззами миллат солҳои баъдиро солҳои рушди технология ва инноватсия эълон карданд. Дар донишгоҳи омӯзгорӣ, хуб, факултаҳои математика аст, информатика аст, физика аст, яъне фанҳое ҳастанд, ки бозам таъкид шавад, ама барои оянда хонандаҳои мо унҷо омӯзгор тайёр мекунанд. Ин технологияҳо имрӯз мерасанд дар донишгоҳи мо ё не? Ташаккури зиёд. Дар баробари факултетҳои физика, химия, математика, инчунин факултети технология низ дар донишгоҳи мо фаъолият мекунад, ки дар бобати муҷаҳҳаз намудани онҳо бо ҳамун пояи моддӣ техникӣ бо дастгирии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон миқдори зиёди технология, компютерҳо, проекторҳо, тахтаҳои электронӣ дастрас карда шуд. Инчунин бо ҷалби лоиҳа ва грантҳо низ технологияи муосир ҷалб карда шуда, имрӯз гуфта метавонем, ки дар ин факултетҳо аз ҳисоби истифодаи технологияҳои муосир ягон мушкилот дида намешавад. Бале, ва акнун, устод, назари шумо, имрӯз омӯзгорон, ман гумон мекунам, Пешвои муаззами миллат иброз доштанд, ки бояд мартабаи омӯзгорон баланд бардошта шавад дар ҷомеа. Мисли пешин омӯзгор бояд ин қадар обрӯ эътибораш имрӯз дорад. Мегӯяд, ки бемураббӣ зери гардун мӯътабар натвон шудан, моҳи навро рафта рафта чарх оламгир кард. Ба назари шумо, хуб, ба мавқеу манзалати омӯзгорон, чун шумо дар як донишгоҳи калон, хуб, муовин ҳастен, аз минтақаҳои зиёд унҷо фаъолият мекунанд, хуб, гоҳу ногоҳ ба мактабҳоам сафар мекунен, дидани таълими бачаҳо мебинен, имрӯз мавқеи омӯзгор дар ҷомеа чӣ гуна аст? Ташаккури зиёд. Албатта, омӯзгорӣ яке аз касбҳои муҳим ва пуршарафи ҷомеа. Дар тамоми ҷаҳон ба шумор меравад. Омӯзгор на танҳо дониш медиҳад, балки шогирдонро ба роҳи дурусти зиндагӣ ҳидоят мекунад. Барои омӯзгор шудан шахс бояд дорои як қатор сифатҳо ва малакаҳои муҳим бошад, чунки на ҳар кас пешаи омӯзгориро аз худ карда метавонад. Пеш аз ҳама, омӯзгор бояд дорои маълумоти кофӣ ва тахассуси лозимӣ бошад. Ҳар як омӯзгор бояд дар соҳаи худ донишҳои амиқ дошта бошад, то тавонад шогирдонро ба илму маърифат таъмин намояд. Маълумоти олӣ ва донистани методикаҳои таълим барои омӯзгор бениҳоят муҳим аст, зеро омӯзгор на танҳо дониш медиҳад, балки бояд ки тавонад онро бо роҳи дуруст ба хонанда ё донишҷӯ расонад. Албатта, омӯзгор бояд ки таҳаммулпазир бошад, чунки на ҳама хонандагон ва донишҷӯён як тарзи аз худ кардани донишро доранд, яъне ки бояд сабри баланд ва муҳаббат ба касби омӯзгорӣ низ яке аз шартҳои муҳими ин касб маҳсуб мешавад. Омӯзгор бояд тавонад бо шогирдон муносибати нек дошта бошад ва бо саволҳои онҳо бо хушмуомилагӣ ҷавоб гӯяд. Ҳар як шогирд хусусиятҳои худро дорад, чӣ тавре ки қайд кардем, ва омӯзгор бояд ки ба ҳар яки онҳо бо муносибати инфиродӣ амал кунад. Бале, ва чаро ман ин суолро, шунавандаҳои арҷманд, ба устод пешниҳод кардам? Ба он хотир, аксари нафарон мехоҳанд, ки ба донишгоҳи омӯзгорӣ ҳуҷҷат супоранд, оянда шаванд омӯзгор. Воқеан, касби омӯзгорӣ бисёр, бисёр заҳматталаб аст. То он ки тифл хонаду соҳибҳунар шавад, устоди меҳрубони ӯ хуни ҷигар шавад. Ва ана ҳамин заҳматҳои бешро талаб мекунад касби омӯзгорӣ. Ва устод, шумо раҳраҳ меомадед радиои Садои Душанбе. Ман намедонам, боре дар барномаҳои мо иштирок кардед ё на дар барномаҳои дигар, вале шумо меомадед. Шояд як дастоварди бисёр хуб дошт донишгоҳи омӯзгории, хуб, донишгоҳи омӯзгории ҷумҳуриямон, ки ман напурсида мондам, ё шояд як намедонам, навгониҳои дигартар буд, ки нодида кардем. Устод, чӣ гуфтан мехоҳед? Ман напурсидам аз шумо. Қариб ҳама саволҳои лозима дар ин ҷо матраҳ шуданд ва як нуқтаро бояд зикр намуд, ки чӣ тавре ки қайд кардем, имсол дар сатҳи ҷаҳон дар байни 422 муассисаҳои таҳсилотӣ мо ҷои ҳаштумро гирифтем. Албатта, ин ифтихор аст, ки бори якум аст. Агар ҷои ҳаштумам бошад, ин барои моро ҷои якум ҳисоб мешавад, чунки ин дар таҷрибаи мо бори аввал буд. Лекин як нуқтаро бояд қайд намуд, ки дар соли 2023 низ аз ҷониби Вазорати маорифи Ҷумҳурии Халқии Чин, дар вақте ки фаъолияти муассисаи таҳсилоти олии самти омӯзгорӣ мавриди санҷиш қарор гирифта буд, Вазорати маорифи Ҷумҳурии Чин Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистонро дар ҷои якум монда буд, ки ин дар сомонаи расмии Вазорати маорифи Ҷумҳурии Чин ҳаст ва ҳар нафаре ки хоҳад, агар метавонад, аз он дидан кунад. Бале, ин муваффақиятҳо хеле зиёд ҳастанд. Ва устод, мо дар фароварди барнома қарор доред. Ман мехоҳам, ки минбаъд донишгоҳи омӯзгорӣ бо ҷамъи факултаҳояш бо барномаҳои радиои Садои Душанбе ҳамкорӣ кунанд, биёянд, донишҷӯё аз хуб муваффақиятҳо ҳарф зананд, устодон аз раванди дарсҳои таълимӣ гӯянд. Ҳар ҷо ки бо воситаи ахбори омма робитаи дурусттар аст, чун шумо дар мавқеи баландтар унҷо муовини хуб ректор фаъолият мекунед, устод, ҳар як муваффақияти як устод, масалан, як устод агар дар як самт муваффақ шуд, танҳо як донишгоҳ медонад. Вақте дар радио суҳбат мекунанд, ҷамъи шунавандаҳои мо мефаҳманд, ки дар донишгоҳи омӯзгорӣ, масалан, мана шумо дар миёнаи 422 давлати ҷаҳон, ки ин қадар пешрафта ҳастанд ҳам аз соҳаи илм, ҳам аз технологияҳо, ҳам аз ҷиҳатҳо, оно хеле чандсолаҳо, чандсадсолаҳо шояд аз Тоҷикистон пешрафтатар бошанд, вале ҷои ҳаштумро гирифтан, ин як обрӯи эътибори хеле баланд аст. Бале, дуруст қайд. Ҳамин тавр не? Минбаъд ҳамкориҳоро ба роҳ мемонем. Албатта, мо омода ҳастем. Ҳар замоне ки зарур шуд, агар мо бо шумо ҳамкорӣ мекунем. Зинда бошед. Шунавандаҳои арҷманд, таи як соат хеле суҳбати хуб доштем аз сатҳу сифати таълим дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ бо муовини аввали ректори донишгоҳ Айнуллозода Наҳтулло. Хушомадед, устод, ба барномаи. Ташаккури зиёд.